тахмина валиева устоди рақс аст. дар шаҳри душанбе мактаби рақсиро махсус барои занону духтарон ифтитоҳ намудааст. ӯ зодаи шаҳри панҷакент буда феълан бо оилааш дар пойтахт иҷоранишин аст. ҳарчанд соҳиби манзили шахсӣ нест, вале мактаби хешро таъсис додааст ва бо муҳаббат ба ҳунараш зиндагӣ мекунад. аввал барои ман ҳам рақс хобби буд. вақте ки нав рақса сар кардам, тасаввур намекардам ки ман оянда устоди рақс мешам, мактаби рақс мекушам, дигар давлатҳо сафар мекунам, ансамбл мекушам, тоҷикистонро муаррифӣ мекунам. ин чизҳо набуд. ҳама ин оҳиста оҳиста меҳр пайдо кардам, баъд пайдо шуд. тахмина аз хурдсолӣ ба рақс шавқи зиёд дошт, аммо падараш намехост ки ӯ тақдирашро бо ин касб пайвандад. бо вуҷуди ҳама монеаҳо, тахмина ҳаргиз аз орзуи деринаи худ рӯй нагардонд. ман фикр мекунам ки аз ҳамон даврои пеш ки бисёртар дар тӯю тӯйхонаҳо рақс мекарданд, аз ҳамон давраҳо фикри мардум вайроншудагӣ нисбат ба рақс, нисбат ба раққосаҳо. хаттогии як каса ҳама ба баробар накунанд. ба гуфтаи тахмина, муносибати ҷомеаи Тоҷикистон ба рақс ва шахсияти раққоса тадриҷан ро ба тағйир дорад. 8 сол пеш ман вақте ки студия танца кушода будам амин Душанбеба, талаба бисёр кам буд. ана ҳозир ман мебинам ки чӣ хел падаро худашон мебиёранд духтарчаҳошона, мебиёранд, бо берун ба ждак мекунанд ки кай вай тамом кунаду гирифта баранд. ин чиз мана бисёр хурсанд мекунад ки мардуми мо фаҳмида истодаанд ки рақс чӣ хел фоидаҳо дорад, зарар надорад. умуман ман тарафдори он ҳастам ки падару модарон духтар ба ҳам аҳамият диҳанд, орзуҳошона нашикананду дастгирӣ кунанд. духтаро мегӯянд ки ман рақс рафтан мехоҳам, рақсам касб шуд, ми умедошона канда мекунанд. барои чӣ канда мекунанд? барои он ки фоидаи рақса ҳаматарафа намедонанд. ман ҳам хеле фикр мекунам, агар ҳамашон фоидаша медонистанд, якум шуда рақс ба запис мекарданд. аз ҳама фоидаи калонтаринаш ҳозир духтарои мо чӣ хел гарбате шуда мегарданд, ин бисёраш. вай қаду қоматашона рост мекунад. ҳастанд духтарое ки почашона каҷ монда роҳ мегарданд, касалапия мегӯнинанд. ин ҳам ёрӣ мерасонад. ман худам хеле роҳ мегаштам, чиба ки оиламо ба ҳастанд. уверенест метиҳад, кушода мекунад, тарсошона гум мекунад, аз саҳна, аз баромада дарса ҷавоб додан дар мактаб. барои ҳамин ёрӣ мерасонад. рақс на танҳо дасту по катӣ мекунем, барои рақс кардан слух работает, музыка гӯш мекунанд, чашм катӣ кор мекунанд, периферийное зрение, дигаро катӣ штаб синхронно рақс кунанд, ана баъд ритм, такта доштан дар кор. ҳамаи ин кор мекунад. барои он одамоне ки рақс мекунанд, ина олимо гуфтаг ин гапи ман не ки майнаи сарашон баробари баъзе олимо кор мекунад. тахмина дар инстаграм низ фаъол аст ва пайваста наворҳое аз ҷараёни машғулиятҳояшро нашр мекунад. ин иқдом ба ҷалби шогирдони нав ва инчунин ба оммавӣ гардидани санъати рақс миёни занону духтарон мусоидат менамояд. мақсади асосӣ аз имина ҳамин саҳифа дар он аст ки одамоне ки дар бораи кори ман намедонанд, ман кати шинос нестанд, ҳамон саҳифа даромада ҳама чизи дар корияшонро ёфта гиранд. барои он ки ман ҳар як касба фаҳмонда нақл кардан ба вақт надорам. сёмка, монтаж, публикатсия ҳамаша ҳозираш ба худам мекунам. бисёртар бо видеоҳо мемонем барои падару модарон. ба гуфтаи тахмина, имрӯз дар Тоҷикистон камбудӣ устоди рақс эҳсос мешавад. аллакай шогирдон дар мактаб бисёр шуда истодаанд ва ман эҳтиёҷ дорам ки устодони рақс ба ғайр аз худам боз якчанд нафар гирам. вале ҳама ҷустуҷӯҳое ки ман мекунам ҳоло бенатиҷаанд. ёфт нашуд ягон устоди рақсе ки дипломдор бошад ва собиқаи кории нағз дошта бошаду кӯдаконро дӯст дорад. тахмина ният дорад дар шаҳри Душанбе мактаби хусусии санъат боз намояд. мутахассиси рақси мардона надорем, барои ҳамин дар мактабамон фақат духтаро. ҳозир ман на танҳо мактаби рақс, ман орзу дорам ки мактаби хусусии санъат дошта бошам, ки дар он ҷо на танҳо рақс, боз актёрское мастерство, вокал, асбобҳои мусиқӣ, фортепиано, скрипка, ҳамаи ҳамин чизо дар як ҷо бошад.